Морис Бьюкай дар Франсия ба дунё омада, донишгоҳи Франсия ихтисоси тибро хонда ба итмом мерасонад. Ба шарофати ин доктори беназир мегардад ва доктори беҳтарин дар дунё ба ҳисоб меравад. ва дар ҳаёти доктории ӯ ба чизҳое рӯбарӯ шуд, ки ҳаёти ӯро иваз кард. чхеле ки медонем, Франсия яке аз давлатҳое ба ҳисоб меравад, ки ба кофтукоби ҳайкалҳои таърихӣ ва бозёфтаҳои нодир аҳамияти калон медиҳад. барои ҳамин аз давлати Арабистони Саудӣ ва Египт мумиёи фиръавнро мепурсад барои таҳқиқот ва таҷрибагузаронӣ. нигоҳкунанда доктор ҷавобгӯ ба таҳқиқоти таъин карда мешавад профессор Морис Бьюкай. ӯ бисёр мехост, ки фаҳмад сабаби марги фиръавнро. баъди ташхисҳои зиёд охирин натиҷаи ташхис нишон медиҳад, ки дар узви ӯ рег намакҳои баҳрӣ дида мешавад. ин нишон медиҳад, ки фиръавн дар баҳр ғарқ шудааст. лекин чизе ки докторро ба фикр фурӯ мебурд ин буд, ки чаро ин бадан аз баданҳои дигари мумиё кардашуда фарқ мекард, дар ҳолате ки ӯ аз баҳр гирифта шуда буд. ва доктор дар суҳбат бо мардум ва олимони зиёд эълон мекунад, ки ин мумиё аз баҳр берун оварда шудааст. яке аз рафиқонаш мегӯяд, ки инро мусалмонҳо кайҳо боз мегӯянд. ӯ ба дӯсташ бовар накард, ки бе илми замонавӣ ва технологияи компютерӣ ин чиз ғайриимкон аст. дӯсташ дар ҷавоб гуфт: ҳамааш дар Қуръон навишта шудааст. ин хабар ӯро ба кофтукоб маҷбур кард. ояти 90, 91, 92 сураи Юнус Морис Бьюкайро ба ҳайрат мегузорад ва ӯ дар Макка дар маҷлис дар байни мардуми зиёд бо садои баланд гуфт: ман исломро қабул кардам ва ба Қуръон боварӣ дорам. Морис Бьюкай мегӯяд: агар ман Қуръонро пештар медонистам, ба кофтукоби ҳалли масъалаҳо куркурона намебаромадам ва Қуръон барои ман рамзкушо ва роҳкушои илм мешуд. ӯ баъди хизматҳои зиёд бар дини ислом 17 феврали соли 1998 дар синни 77 солагӣ ин дунёро падруд мегӯяд.